новосибирск. созмони ба номи русская община ба муҳоҷирони дар як маҳаллаи ин шаҳр ҳамла кард. мардону занонро қатор монда бе ҳеҷ далеле онҳоро афроди ғайриқонунӣ номид. ходимони полис барои боздошти шаҳрвандони осиёи марказӣ кӯмак мекунанд. чунин ҳамкории полис ва миллатгароҳо як одат шудааст. бахшҳои русская община тақрибан дар ҳар як минтақаи русия вуҷуд доранд ва шеваи корашон ҳам ҳамеша зӯроварӣ ва хушунат аст. маълум нест ба русская община кӣ чунин ҳақро додааст, вале мақомот аз ҳама гуна ҳамлаҳояш болои муҳоҷирон чашм мепӯшанд. инро дар суҳбат бо медуза мақомдорони рус ҳам тасдиқ карданд. як муовини волӣ гуфт аъзои русская община ба онҳо итоат намекунанд. барои ҳимояти мо мардуми мулкӣ ҷавонони ҳуззарбро намефиристанд. ин кори қудратиё аст, вале аъзои русская община дар минтақаҳои мо ҳастанд ва онҳо ҳама маълумот дар бораи онҳое ки хилофкорӣ мекунанд дастрасӣ доранд. маълум аст ки ходимони қудратӣ ин маълумотро дар ихтиёри онҳо мегузоранд. дар мавзӯи муҳоҷират ё қавқоз ҳамеша як танише вуҷуд дорад. қудратиё на ҳамеша мехоҳанд ки ба ин мавзӯъҳо дахолат кунанд, чун бояд парванда боз карда вакил даъват кунанд, ҷанҷол дар пай дорад. дар ин сурат мардони зӯргӯ меоянду мегӯянд ту ҳақ нестӣ, дар ин ҷо чунин рафтор кардан мумкин нест, узрхоҳӣ кун, тамом, масъала баста мешавад. кори русская община танҳо бо рейдҳои зидди муҳоҷирон маҳдуд намешавад. бо баҳонаи мубориза бо афроди ғайриқонунӣ онҳо сокинони осиёи марказиро террор мекунанд, ҳатто агар санадҳои онҳо беайб бошанд. одатан ба моҷароҳои маишӣ бо иштироки хориҷиҳо ҳатман дахолат мекунанд. барои гунаҳгор кардани муҳоҷирон исбот ё таҳқиқе лозим нест, як шикояти лафзӣ бас аст. медуза дар таҳқиқот назари як мақоми наздик ба президентро нашр кардааст ки мегӯяд русская община таҳти сарпарастии ФСБ кор мекунад ва супоришҳои хадамоти вижаро иҷро мекунад. мавзӯи муҳоҷирону камшуморони миллӣ ду паҳлӯ дорад. хубаш ин аст ки ин тадбирҳо аз бахши дӯстии халқҳо аст. паҳлӯи бадаш ин ки моҷароҳои байни миллатҳо одатан бо занозанӣ ва куштор ба ҳамроҳ аст. ин соҳаи ниҳодҳои қудратӣ аст. мақомдорони мулкӣ танҳо бар пояи супоришҳои мустақим дахолат мекунанд, вале натиҷааш кам аст. норозиҳо ҳамеша ҳастанд. миллатгароҳо робитаҳои дӯстонаашонро бо хадамоти вижа пинҳон намекунанд. соли 2024 узви гурӯҳи русская община дар Ярославл Павел Амельницкий дар суҳбат бо BBC ошкор гуфт ки ҳама ҳамлаҳояшон болои муҳоҷиронро бо ФСБ ва кумитаи тафтишот ҳамоҳанг мекунанд. манбаъҳо дар сохторҳои қудратӣ илова мекунанд ки ин ташкилот бо ширкати бевоситаи ФСБ таъсис ва зери назари он амал мекунад. русская община ҳосили як нақшаи коррупсионии ФСБ буд. аввал ба истилоҳ хукчаи хурде, яъне ташкилоти ҷангие тарбия меёбаду баъдан ба мақомот пешниҳод мешавад ки барояш маблағгузории иловагӣ пайдо кунад. ба ҷуз ҳадафи асосии дуздии пули буҷа дигар мақсад ҳам ҳаст. дар дохили ташкилот як тафтияи ташкил ва як ҷинояте содир шавад ва баъдан ба мақомот гузориш диҳанд ки супертеррористҳоро боздошт карданд. манбаъҳо тасдиқ мекунанд ки ба миллатгароҳо акнун калисои ортодокси русия ҳам таъсири ҷиддӣ дорад. баҳори соли 2023 миллатгароҳои ашадӣ зидди сохтмони масҷиде дар як кӯли Москав эътироз карданд. он замон онҳо ба ҳадаф расиданд. сохтмон қатъ шуд. соли дигар дар Троицк як хонаи намозгузории мусалмононро ба хок яксон карданд. соли 2025 дар котелники ҷомеаи мусалмонон баста шуд. дар Кремл айни замон намехоҳанд ки аъзои ин созмон зиёд худнамоӣ кунанд, шояд ҳам танҳо дар ҳоли ҳозир.